ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз. ба таваҷҷӯҳи шумо боғи фурӯшӣ воқеъ дар ноҳияи рӯдакӣ деҳаи ҷӯйбодон. боғ дар масоҳати умумии 2 гектар шинонида шудааст. дар он дарахтони мевадиҳанда зиёда аз 900 бех дарахт аз ҷумла дарахти олу, ноки ғармӣ ё амруд низ мегӯянд, инчунин дарахти гелос гирд ба гирди боғ бо симтур ба пуррагӣ маҳкам карда шудааст, ки ягон намуди ҳайвонот наметавонанд ба он дохил шаванд. дар байни дарахтон бошад юнучқа кошта шудааст, ки ҳар сол 5-6 маротиба дарав карда мешавад. боғи обӣ мебошад. аз ду тараф обёрӣ карда мешавад. поёноби деҳаи ҷӯйбодон. ҳуҷҷатан боғ аст. вобаста ба обдиҳӣ ягон мушкилӣ надорад. гирд ба гирди боғ бошад зиёда аз 400 бех дарахти худ шинонида шудааст. дар гирд ба гирди сетка зиёда аз 400 бех дарахти худ. барои гирифтани маълумоти бештар ба рақамҳои дар поён мондашуда барои маслиҳат доиди нарху наво метавонед занг занед.